Алейкум бардаро подписчикои YouTube канали главни мо шумо топ мошино ҳама каса созен хубен акоду даро апоқ варо ҳама каса хуш омаден бардаро масадка кадом медонед ромадан бабар навора стоп кунед як донаи лайкора бизанед кадом меҳмон нестем будорем подписация кунед зангулачаи канала давсе мунед бардаро имрӯз 22 ноябр 22 рӯз 22 ноябр қавр дорем мошинбозори шаҳри Шанбеда ирӯз шанбе мошин рости бисёр ромадагӣ неки қимата неки мо барзами барои дастгирӣ беҳтарин шумо калао пул задем савдо кардем мошини арзон ва арзанда мепартонем шумо тамошо кунед харидорӣ кунед бардаро чӣ хеле ки медонед спонсори кори моа саат бозии бурдноки моа насиб боша финалшам аниқ кардагем бардаро ҳами адурузода финалш аниқ 100% ша бардаро масадқа бидорен айҳози дастгирӣ кунед нархи чипта 45 сомай 10 та бигирен як та туҳфа кадоми дадонага чипта қати фарқ надора кадом шо ҷоизаи мара бур мекуна болошда як айфони 17 Pro Max дига насиб боша туҳфа карда мешавад бардаро аз шумо эҳтирона хоҳиш мекунам ҳама касе дастгирӣ мекунед тестарак ҳамин бозира ҷанбаст кунед ба дастгирӣ беҳтарин шумо ҳаматон омад бурдборӣ хонем кадоми да чӣ намуди мошин мақбул аст обязательно дар комментар абнеса пага якшанбе бо мошин бисёртар меда наворо бисёртар мешавад бардаро ҳазор раҳмат барои диққататон зиндаву сарбаланд бошед рафтем навори мошинбозоро гуфти гапо бозира тамошо мекунем бардаро Opel Astra G 2001 мотори инжектор бардаро мошинча бад нест бардаро хоз бо ҳамаша мебинед ки ҷош чӣ дорад чӣ кам дора кантар ҷош безебе мошин хе канта ятреба истодаги хе аҳамият наметем ба устодтон биёем баъд илпри қабул кунед марамат ҳолати тараф марамат ҳолати қафош як ҳолати багажша мебинем ки қафош задаги доранд бисёри Opel атсекои қафош не ки но зада бардаро марамат ҳолати тараф марамат ҳолати қафош як ҳолати салонша мебинем дари қафо ручной чӣ ҳолат дорад потолокш тоза люкдор дебо бардаро дар пеш электро регулировка бакои ду тарафа мотори бо автопилот ҳам дошта коробкаш боша механик кондиционерош да мошинча ака дарум берна кор надора хай бо биёед ай пеш мебинед биё капочак шо ака абиё мотори 1.6 инжектор аккумуляторчои навқати бардаро фартуки пеш бардаро ба фикрм задагӣ надоран кам тархали царапина марапина дора стойкои ланҷуроно ҷошда наш боша бардаро 59 000 сомон боз муомила меша рақамота буг раис 987 10 шассе 11 марама рақамо зер навда занг зай алоқа дабрем амад бардаро Opel Zafira Opsi бо бардаро марамат ҳолати тараф соз 2003 ё 4 2003 ша марамат ҳолати тараф знеҷа мепари дадри ботлоқ мезанен оста марамат ҳолати тараф неки ҷош гарени безебака биё хайдар шар намекушовем дарои қафо электропакет кожни салон бардаро потолоки аликантара кашидагиан марамат ҳолати пеш 4 дар электро регулировка бака автопилот шток прибори колсадор коробка автомат дезур де бардаро обогрев сидени хакиё бардаро автомат ам дидам акаҷон биё капочак шо автомат ҳуяви аҷаб биё бардорака мошин хай бардаро я обши полни пайровка мега химтика тамом бо чӣ монда шохош як краска мекунед абиё мотор ди прастои бардаро ҳолати фартуки пеш чашко стойко ҷошда ланҷуронам ҷошда нарх боша ака мега 65 000 охир шамон хай киёро медонед ки 70 боло ам бардаро 65 000 охир ша хай биён пеш ягон муомила кунед ки худо хоҳад як бо арзонтар то мета бардаро биё рақамота буга ака 908 33 38 47 марама рақамо зер навда занзай алоқа дабрем марамат бардаро бачаҳо Opel Zafira Opsi хоҳиш кардан на марҳамат Opsi тозаи бардаро хем дискои шаканда прастои задагиан заранги стили заводска ген дискои 17 мешаванд бардаро марҳамат тонировка ҳуҷҷатҳо чанд хай 8 моҳ тонировка дошта 8 моҳ ҳуҷҷат бардаро марҳамат ҳанашша краска талаб нест бардаро марҳамат ҳолати тараф Opsi тоза тобо амперос полиро казирокош ҳамаш ҷошда дари қафо электропакет салон кожни салон бардаро потолокш тоза люкдор 4 дар электро регулировка бакои ду тарафа мотори торули обсо скамекои рекарои заводскои климат контрол обогрев сидени томайтафонои заводскои хеле састани мошин ба зураи мақсад бардаро ва дилфро омада харидорӣ кунед
Абио мотор ди прасой бардаро мақсади ё на високи доран на ягон чи доран бардаро рмен там як рмен нестан ё сепан бардаро мақсад гам наметан саг моторам бардаро марамат улати фартукпеш стойкои ланҷуронно нозада ана наш боша бардаро 79000 сомон боз камакак муомила мешава бардар рақаму табугака 352 бо 52 11 марама рақамо зер намуда занза алоқадорин лайкова дастгирӣ фаромӯш накунед. Салом алейкум бардаро подписчикои YouTube канали Топ Мошино ва Топ Мошино 01. Ҳамун рӯзе ки расид бардаро ки финалам аниқ кардем. Ровна ба дастгирии беҳтарини шумо мо рӯзи финала аниқ кардем. Рӯзи 25 ноябр соатҳои 8 ба вақти Москва даи шаби ба ватани худмон финали инами бозӣ худо хоҳад мегзара. Бардаро айҳози будроин дастгириёра кадам бигирем ки мақсад чиптора тезтарак аки шарт неста ки финала ба 26-27 мо ра бикунем. Ҳамин дастгириётон ҳам хеле хуб кадам бигирем бардаро будаже дар 20-23 мумкин 100 билет не 100 чипта шава бардаро. Медорем айҳози дастгирӣ мекунем. Финал амон гуфтем на марҳамат финал амондем бардаро рӯзи 25 ноябр ки бардаро бозӣ мо ҳама вақта честни буди честни мерава. Медонем ки эфир дар канали Топ Мошино мешава Топ Мошино 01 ва Instagram ва TikTok ва Telegram канали Топ Мошино да эфир мешава ки зиёда ай 10000 одам ба камиш моро тамошо мекунад бардаро ба дили пур. Метонен айҳози чиптотона харидавам бигирем ки нархи чипта нархи дастаса 45 сомон. Я риски шербача диди дар насиби тақдим хеле шоҷоиза омади айма бурди. Нархи як дона чипта ба ҳама дастас 45 сом 10 та бигирен як та туфа мешава бардаро. 10 донагои чиптое ки шумо мегирен ку аксияи худша дора. Кадоме 10 дона чипта мегирам ва як та ҳисоби худам туфа меша обши шумода 11 дона чипта мерава. Боло и ҳама ёда насиб боша як iPhone 17 Pro Max туфа карда меша. Биё як дар бораи мошинчото маълумот метавам. Сечкача пеши бозор комплектация элеганс бардаро мошинои хуб мондагиам. Лабаои антиблик хубиш дар чия ки автомат ай бардаро коробка автомат. Комплектация элеганс обогрев сидени асер задни шторка партроника қафо ҳама чӣ дора бардаро хубиш бо дача ки дискош аден дискои 210 ҳамедоне ки ба камиш 4,5-5000 сомон 4 та диска балонои пачка хеле задагӣ хай ки мошинои тайёрам барои шумо барои дастгирии беҳтарин то сидан хоҳиш мекардам бачаҳо ина марҳамат сидани пеши бозор дискачои размери 15 шапалоқ размери 15 шапалоқ ҳамедоне ки ба камиш 3000 сомон қати балонои нав метонен айҳози нами рақамои WhatsApp ки дидесен 556 320 салон чек та парто автоматиш ёкчи ба меша шербача дрон полни салафан печ клёнка печ мошинчо гарени зурай анаи сеюм шоҷоиза мешава ки ваз 2107 ай бардаро дискачои размери 16 торс ай бардаро размери 16 ба камиш 5000 сомон қати 4 та балонакои нав як сола ҳуҷҷат утилизатсия гап хаварош қатия бардаро системаи музикаи зур монитор панитор ҳама чӣ дора бардаро 2011 обши 32000 пробег дора мошин раднои краска раднои детала шумо медонед ки хеле мошинои мусурпусур намемонад мошинои зиндадил мемонад бисёри мардум айман мошин бурд кардагиан то ҳозира дар хизматам гуфти ки бо хизмат чона кардесен ами мошинам насиб боша хизматия баъзе бардаро агар ба пул гуфти гапо ниёз дошта бошам мешава ки бисёр савол мешава ки акам шоҷоизои моро ягонча мисол бурд кунем агар меша ки ба ҷош мо пул бигирем метонем бардаро ами биё агар маъқул наши ҷош да сума айма зинда мегирем рақамои WhatsApp ба ҳама гуфти гапо маълумай ҳам зери наворда ҳам пеши мошинода 556 320 салом нес чек та парто автоматии иштирокчӣ бозӣ меша бардаро масадқа медорем я ҳама каса додарактон дастгирӣ мекунем тезтарак бозира ҷамъбаст мекунем финалам даже интизор наша пешакӣ бояд гуфти гапо ҷашниш бигирем бардаро рафтем ҳамат бардаро бачаҳо аввалон хоҳиш кардан аввалони зур 2011 комплектация лимитед бардаро яъне фул бардаро соз 2011 таъйинофкаи чанд қайка ҳуҷҷатош як соли рона ана хулас ҳуҷҷатош таъйинофкаш боша то охири сол ай бардаро сари сол марҳамат ҳолати қафош сафеди тоза трёҳкомпонент бардаро аввалон тозаам дига хичамуз бардаро намонда и состояние хеле комплектация без чордаш бо без ключевой бинен дарои қафо мебел салон электропакет марҳамат ҳолати салон потолоки аликантара кашдагиам 4 дар электро ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат монитор калон климат контрол лимитед XL-иш бидай бардаро зур скамикварди тараф лиф абиём мотор бардаро хайё севни мешавам биё абиём мотор севними 6 цилиндра двд бардаро ҳолати фартуки пеш нозада хулас нарх боша бардаро 125000 сомон боз муомила мешава биё рақамота буграис 909 07
86 86 07 86 86 марҳама рақаму зер нода занза алоқа дабрем бардаро. Ма бардаро Lexus RX солиш 2008 сол. Ана тайровка оҷатош чанд кака? Тайровкаш солона ё? Тайровкаш як солаб дай бардаро утилизация кардаги тайёр бардаро марҳамат. Бачо Lexus RX хошсан марҳамат 4 диска балон ав як глай хелам. Нархам нархи бад нест така. Марҳамат ҳолати тараф. Иҷош кантар танктака старат самекнем ки навор хуб биёям. Марҳамат ҳолати тараф як ҳолати салоншо мебинем дар қафо электропакет мебел салоне ки мошинча састаниш идеальни бад. Винкодои кузов ҷошда 4 дар электро памят сидени хулас ина марҳамат ҳолати винкод бардаро як тарафа мотори рулш лифт коробка автомат тимболи монитор калон хулас мошин америкаи бардаро. Эй америка биё капоча кушока састани мошин хеле десем бардаро идеальни бадай наршам нархи бад неста биёнай пеш бо савдо ки абиё мотор 3.5 6 цилиндра ҳолати фартуки пеш бардаро. Хулас нарш боша бардаро 125 000 сомон бо хубиш дача ки ҳам тозаи мошин DVD 125 000 сомон боз муомила меша рақаму табугака 909 07 86 86 марҳама рақаму зер навдай занза алоқа дабрем.